бачо, ин курси веб программирование мешавад ва тадавуми курс мо бо шумо сохтани ҳар намуд веб саҳифа ё ин ки веб страницара бо истифодаи забонҳои HTML ва CSS ёд мегирем. Инак ин дарси якум мешавад ва дар дарси якум мо асосҳои HTML-а ёд мегирем. Албатта ки барои ҳамаи корро кардан мо дар инструментҳо дар кор мешавад ва ҳама дар инструменти важни мо Microsoft Visual Studio Code мешавад. Моро аз саҳифаи асосиш скачат мекунем. Windows-а выбор мекунем ва скачат сар мешавад. Также барои одамое ки аз интернет кофтан ёфтан проблема бошад, ма ссилкаи Telegram канал ма мепартонам ки дар оҷо шумо Microsoft Visual Studio ва дигар барномаҳое ки мо дар давоми курс ва дигар видеоҳомон истифода мебарем, аз ҳамон канал ёфта метавонем. Баъди скачат шидан мо запустит мекунем установщика. Принимать мекунем. Далее инҷа мо ҷои установка карданша интихоб мекунем. Одатан омоҷои хича бигирен место по стандартному ягон чи намешавад. Ман фақат ки диски D выбор мекунам ва далее меҷахем ва мо создать як линк на рабочий стол мекунем. Добавить действие открыть с помощью. Яъне открыть с помощью вақте ки мо ягон папкара кнопкаи тарафи рости мушкара меҷахем, дар ҳамонҷа пайдо шиданша ё ин ки пайдо нашиданша дар назар дорад. Мада дар кора ки ҳамиро выбор кунам. Далее меҷахем. Установить. Вақте ки отказано в доступе мега, омхел проблемаи доступ мега, ягон паника накунем, бози моиро ҳал мекунем. Инҷа отменить меҷахем мо. Полностью гум мешавад. Мо ҳамон папкаи скачат кардагимон мерем. Фақат ки мо бояд ҳамира кнопкаи тарафи роста ҷахида запуск от имени администратора кунем. Я принимаю. Далее ва ман опять же ҳамонҷаро выбор мекунам. Диски D. Да. Далее создать значок, добавить действие. Далее ҳамон хел установкаи мо рафтан мегирад ва ждат мекунем ки установка буд шавад ва баъдан барномаро запустит мекунем. Инак барномаи мо то охир установка шид. Мо инҷа запуска галочка мемонем ва завершит меҷахем. Сразу барнома запустит мешавад. Вақте ки барнома якум бор кушода мешавад, мо ҳама чиза дар экран мебинем ва аввалин чизе ки мо дар кор кардем, мо бояд папкаро кушоем. Яъне тарафи чапда open folder зер мекунем. Вақт кушода мешавад, мо обычно папкаи документи меравад худаш по стандарту. Мо метавонем дар рабочий стол папкаи худмона создат кунем. Номша монем web enter ва ҳамин папкаи интихоб кунем. Инҷа мо trust мекунем ва yes меҷахем. Хоб азбаски папкаи мо полностью холӣ ҳай, ягон чиз нишон наметавад. Ҳоло ҳамин мо якумин файлмона создат мекунем. Дар болои ҳамин папка меорем, значокҳо пайдо мешаванд. Якумин значокаш создат файлай. Вақте ки дар болош меорем new файл мебурем. Ҳамиро мо зер мекунем ва номша мемонем index.html. Бачо индекс метавонед шумо номша алиш кунед, не ки HTML ҳатман ай. Enter. HTML бачо забоне ҳаст ки ба воситаи тег кор мекунад. Яъне ҳар як чизе ки менависем як теги кушодашавӣ ва қариб ҳамаи ҳолатҳода теги маҳкамшавӣ хича дорад. Аввал барномаи мо сар мешавад аз теги HTML. қавсам мепушем, то есть қавси секунҷаро мепушем HTML ва ҳамаи коди боқимондаи мо дар дохили ҳамин HTML бояд ҷойгир бошад. Хоб аввал бо барномаи мо коди мо то есть сар мешавад аз head
дар дохили head ё чизое ки мо дар страницаи ёро намебинем. Баъзан маълумоту номи страница в целом ҳама хеле чизо мешаванд. Мисол мо номи страница мемонем title мемонем дарси 1 ва баъди head мешавад body. дар дохили body аллакай тарҷумааш бадан мешавад ба тоҷикӣ, яъне ҳамаи чизое ки дар саҳифаи мо пайдо мешавад ҳамро мо бояд бинем. кнопкаи Ctrl ва S ҷиқида файла сахранид мекунем ва бояд мо инро запустид кунем. ака мо папкаи дар колимон мерем, барои ин мо дар болои ҳамин файл кнопкаи тарафи рости мишкаро меҷиқем, same function reveal in file explorer амида медроем ва дар папка мекушояш. На самом деле ира по стандарту Edge мекушояд дар Windows, не ки мада дар кора ки дар Google Chrome букшома ира. Барои ин мо дар болои ҳамин файл кнопкаи тарафи рости мишкаро меҷиқем, открыть с помощью, ва ман метавонам инҷо Google Chrome выбор кунам, не ки мада дар кора ки баъдан ҳам ба воситаи ҳамин Google Chrome букушояш. Барои ҳамин ман выбор другое приложение медирам ва аминҷа дар Google Chrome выбор мекунем, всегда мегирем ва мекушояш. Мо мебинем ки страничкаи ҳамон холия, ҳичи надорад, не ки даттораш дарси 1 навиштагие. ҳамин айнан гапе ки мо инҷа навиштагӣ будем. мо изро метавонем агар дарси 1 ихел добавить кунем ва Ctrl S биҷиқем. вақте ки мо инҷа медроем обновить меҷиқем, дарси 1 шуд, значит ки кор кардааст. ва мо барои дар страничкамон ягон чиз баровардан дар дохили body тег мекушем. теги H1 яъне headline мешавад, head text, яъне тексте ки калон дар страничка мебурояд, номи ягон чиз мешавад, номи ягон қисми ҳамон навиштагӣ ва хеле чизо. обычно мо дар сайтҳо медорем тексти калон мебинем ва аммо бо воситаи ҳамин теги H1 сохта мешавад. допустим менависем ки просто номи ягон чиз, Ctrl S меҷиқем ва медорем инҷа да обновид мекунем, просто номи ягон чиз. ва мо метавонем поёни и теги пи кушоем ва дар дохили и чизе ки мефоҳрамон нависем. Ctrl S меҷиқем, медорем инҷа обновид мекунем ва чизе ки мефоҳрамон менависем. яъне мебинем ки кор кардааст. фақат як чиз, ҳар доф инҷа мисол Ctrl A барои ҳар як измененӣ Ctrl S ҷиқидан, бода инҷа даромада обновид кардан камтар дилгиркунанда ҳай. ва барои и live server мо бояд установка кунем ва барои live server установка кардан мо дар кора ки компютер ба интернет подключид бошад. live server и фақат як расширение барои ҳамин Visual Studio Code мешавад. мо дар ҳамин кнопкаи охиромгиш меҷиқем, extensions мебурояд, расширение мешавад. ҳаминҷа дар мо live server медроем ва ҳамин якум баровардагиш дар мо медроем. бачо мебинем 31 миллион скачиванӣ дора, яъне ҳама дазура меяй install меҷиқем. инсталлинг и бачо размери калон надора, интернет бисёр дар кор нест, мода и тез установка мешавад. ва баъде ки установка шид хеле чиз мебурора, мо сразу мефаҳмем ки установка шид. яъне хоб баъди мо чӣ кор мекунем бачо? баъди мо дар файли худмон медроем, мо метавонем ака файлмона открит кунем дар ягон браузер. ҳам дар браузери зур Google Chrome мешавад бачо. Google Chrome ман советоват мекунам ки ҳама скачат кунам. барои скачат кардан шумо метавонед просто я медонам Яндекс ё ки чӣ браузере ки бошад нависем ки просто Google Chrome download, ай ҳамин сайти асосиш скачатш кунем, хубтар мешавад бачо. мисол ина намиҷадурем мешавад зуре. хоб давом метем. мо файли худмон баъдан медонем.
мо кнопкаи тарафи роста дар дили хоҳ-ҷои ами файлмон меҷақем ва мо мием open with live server. Аминҷода мо медурем, мебинем ки alt l alt o ҷахидандани мешава. Лекин мо амира меҷақем. Дар ин поён мебинем starting мебурора порт 5500. Инҷода мо разрешение мепурса, разрешит мекунем. Инҷода дар кор next разрешение додем ва мебинем ки шуда шид. Ман расширени чӣ дорам барои тёни кардан, ира ман мекушам озӣ. Хуб мебинем ки яъне аллакай адресаш фарқ мекунад, чем ӯе ки мо дар дигари чӣ браузер кушодагӣ будем фарқ мекунад. Яъне уҷа адресаш бояд диски s файл папка чем чӣ ва инҷода мебинем ки адрес қатъи, яъне сервер куркадистай. Мо барои санҷиш ира майдатар мекунем. Допустим вот инқадар ва нимашта ира мемонем. Вообще ҳамашта. Ва инҷода мо бо ягон чизи дига теги пи мекушоем, менависем. Ctrl S вақте ки мо меҷақем автоматически обновид мешавад, дар инҷа пайдо мешавад. Хуб, единственное чӣ ки мисол мо амира бояд Ctrl S биҷақем баъд пайдо шавад. Не ки ира мешавад бартараф кунем. Мо барои ин настройкида медуроем ва settings. Аминҷода мо auto save поиск метем, мебурои якумгиш офай. Мо after delay мекунем амира ва инҷода мо 100 мезанем. И 100 миллисония ҳай, так что беҳад тез сахранӣ мешавад. Аллакай сахраничидагиай ва мо вақте ки медуроем инҷода интер меҷақем. Мебинем худаш уже обновид кардисай. Пи ягон гап менависем ва мебинем ки худаш пайдо шид. Ман сахранид накардам. Так что мо амира баъдан ҳам истифода бурдан мегирем. Ин дарс бачаҳо мо асосҳои HTML фаҳмидем ва дар дарсҳои оянда бошад HTML мо камтар уровни продвинутӣ ва якҷоя бо CSS хонданро сабр мекунем. То дарси дигар.